Дар мавҷ барномаи иттилоотии «Хабар». Сафари кории Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Дубаи Амороти Муттаҳидаи Араб. Дар шаҳри Душанбе Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Ғолибони озмуни ҷумҳуриявӣ «Беҳтарин содироткунандаи Тоҷикистон» қадрдонӣ шуданд. Дар Тоҷикистон ҷазо барои ҳаракати бадахлоқона нисбати ноболиғон сахттар шуд. Тоҷикистон бо як вилояти Русия созишномаҳои бузурги тиҷоратӣ баст. Гӯштингирони тоҷик дар Туркманистон чор нишон ба даст оварданд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иштирок дар конфронси 28-уми ҷонибҳои Конвенсияи қолабии Созмони Милали Муттаҳид оид ба тағйирёбии иқлим ба шаҳри Дубаи Амороти Муттаҳидаи Араб сафар намуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе роҳбари давлатро як гурӯҳ шахсони расмӣ гусел намуданд. Дар ин сафар сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазирони энергетика ва захираҳои об, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, кишоварзӣ, саноат ва технологияҳои нав, раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зист, директори Агентии захираҳои моддии давлатӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ менамоянд, иттилоъ медиҳад Амид Ховар. Таҳти раёсати сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар кори маҷлис нахуст дар хусуси тадбирҳои иҷрои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2024 ҳисоботи вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Файзиддин Қаҳҳорзода шунида шуд. Баъдан роҳбари давлат ба сохторҳои дахлдори давлатӣ супориш доданд, ки иҷрои саривақтии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2024, қарори Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба қабул намудани Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2024 ва нишондиҳандаҳои буҷети давлатӣ барои солҳои 2025-2026-ро таъмин намоянд. Сипас дар кори маҷлис дар бораи барномаи корҳои оморӣ барои соли 2024 директори Агентии омори назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамшед Нурмуҳаммадзода гузориш дод. Дар кори маҷлис лоиҳаҳои якқатор қонунҳо, аз ҷумла оид ба лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва оид ба лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси мурофиавии ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ гардида, барои муҳокима ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда шуд. Аъзои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар кори маҷлис ҳамчунин масъалаҳо дар бораи барномаи миллии кишвари сабзи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2027, дар бораи барномаи давлатии рушди соҳибкорони занон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2027 ва дар бораи тарифҳои нерӯи барқ ва гармиро баррасӣ намуданд. Пас аз баррасии масъалаҳои рӯзномаи Маҷлиси Ҳукумати кишвар, сарвари давлат оид ба иҷрои дастурҳои маҷлиси навбатӣ ва супоришҳои қаблии ҳукумати кишвар дар назди ҳукумати мамлакат, вазоратҳо ва идораҳои давлатӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вазифаҳои мушаххас гузоштанд. Супоришҳои дигар ба масъулини соҳаҳо ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ гузаронидани маъракаи зимистони солҳои 2023-2024, анҷоми босамари кишту кори тирамоҳӣ ва вусъати корҳои ободонӣ барои истиқболи сазовори ҷашни 35-умин солгарди истиқлоли давлатӣ дода шуд, хабар медиҳад Амид Ховар. Бар пояи тағйироте, ки ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардид, ҷазо барои ҳаракати бадахлоқона нисбати ноболиғон сахттар гардид. Тағйироти мазкур аз ҷониби парлумони кишвар қабул гардид ва санаи 13 ноябри соли ҷорӣ аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имзо гардид. Банди нав ба моддаи 142 Кодекси ҷиноятӣ ворид гардида, тибқи он барои ҳаракатҳои бадахлоқона нисбати ду ё зиёда шахсони баръало ба синни 14-солагӣ нарасида аз 5 то 8 соли зиндон бо як умра маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ва ё машғул шудан бо фаъолияти муайян ҷазо пешбинӣ шудааст. Ёдовар мешавем, ки то ин замон барои ҳаракати бадахлоқона нисбати шахсоне баръало ба синни 14 нарасида аз 2 то 5 соли зиндон пешбинӣ шуда буд, хабар медиҳад Азия Плюс. Дар шаҳри Душанбе маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони озмуни ҷумҳуриявии «Беҳтарин содироткунандаи Тоҷикистон» баргузор гардид, ки дар он 51 субъекти ватанӣ ғолиб дониста шуда, ҳавасманд гардиданд, иттилоъ медиҳад Амид Ховар. Озмуни ҷумҳуриявии «Беҳтарин содироткунандаи Тоҷикистон» аз ҷониби Агентии содирот якҷоя бо вазорату идораҳои дахлдор ва шарикони рушд гузаронида шуда, дар он 84 субъекти ватанӣ, сарфи назар аз шакли моликият, ки ба содироти маҳсулот, кор ва хизматрасонӣ машғул мебошанд, дархост пешниҳод намуданд. Беҳтарин содироткунандагон аз рӯи номинатсияҳои дахлдори қоидаҳои муқаррарнамудаи озмун интихоб шуданд. Ғолибон соҳиби ҳайкалча ва диплом гардиданд. Бояд гуфт, ки мақсади баргузории озмун ин дарёфти содироткунандаи боэътимод, рушди содирот, тақвияти истеҳсолоти ба содирот нигаронида, дуруст ва дақиқ муайян намудани содироткунандагони боэътимод ва дурнамои иқтидори содиротии онҳо мебошад. Вилояти Свердловск ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон самтҳои ҳамкориро муайян карданд. Дар ин бора дар шӯъбаи сиёсати иттилоотии вилояти Русия дар пайи натиҷаҳои ҳамоиши тиҷоратии соҳибкорони Тоҷикистон ва вилояти Свердловск дар Душанбе хабар доданд. Ҳамин тариқ, раиси вилояти Русия Евгений Куйвашев ва раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Алишер Мирзонабот дар мавриди ҳамкорӣ дар соҳаи саноат ва омодасозии кадрҳо тавофуқ карданд. Ҳамзамон миёни ҳукумати вилояти Свердловск ва Вазорати саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон созишномаи дахлдор ба имзо расид. Ҷонибҳо ҳамчунин як санади дигаре ба имзо расониданд, ки дар он татбиқи робитаҳои иқтисодии байналмилалӣ ва хориҷӣ дар бахшҳои тиҷоративу иқтисоду, иҷтимоӣ ва гуманитариро дар назар дорад, хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. Дар шаҳри Ишқободи Туркманистон мусобиқоти қаҳрамонии кураши ҷаҳон баргузор гардид, ки дар он гӯштингирони тоҷик соҳиби чор нишони биринҷӣ шуданд. Дар ин мусобиқот, ки санаҳои 23 то 28 ноябри соли равон бо иштироки варзишгарони беш аз 50 давлат баргузор гардид, Тоҷикистонро ҳафт варзишгар намояндагӣ намуд. Аз миёни ҳафт варзишгари тоҷик чор нафари он, Муслимбек Каримов, Хайрандеш Муродзода, Фирдавс Насимов ва Хуршед Маҷидов, ба гирифтани медали биринҷӣ сазовор шуданд. Дар миёни кишварҳо мунтахаби Тоҷикистон бо касби чор медали биринҷӣ ҷои ҳаштумро касб кард, хабар Дар медиҳад. мавҷ барномаи иттилоотии «Хабар».